марҳамат дӯстони азиз, 220,000 сомон хонаи назди ҳавлигии сирочинияки баде бачако медонен. Анами хона дӯстон гарени арзон мондан ки мақсад сум дар кор мега бояд савдо кунам миравам. Айсоби камбуд доштан. Шаҳри Ҳисор, маҳаллаи Уртабуз, 2.5 сотиқ замин, 2 дархона, калидор, кухни, гирдаш маҳкам, дарвоза часпондагӣ, об свет дора, шароитҳои беҳтарини зиндагӣ бачако. Марҳамат дӯстон, беҳтарин вариантай ихели нархҳо дӯстон редка мешавад. 220,000 сомон дар шаҳри Ҳисор, маҳаллаи Уртабуз. Ҳамин Уртабуз бачако ayamu политехникум сар карги раҳо асфалт шидасай. Иншоалло иҷа ояндаш беҳтарина бачако азиз. Айсоби яъне сабаби савдо дӯстон хай камбудӣ дорем, ба ҳамон хотир мақсад бояд ҳал кунем, фурӯхтан мондагиам. Марҳамат далши занг зад аз номи канали Савдо ТВ ёки Савдо ТЖ муроҷиат кунед. Маълумотҳои пурра оиди ҳамин хона дӯстон дар названи видео мондагиай далши занг занед. Ремонто падабой, 4 тараф маҳкам, дарвоза часпондагӣ, 2.5 сотиқ замин, 2 хонаи хушроҳакак ба талаботи зиндагӣ ҷавобгӯ. Занг за аз номи Савдо ТВ салом расонед дӯстон азиз. Лайкҳоро монед. Названи видео маълумотҳо мондагӣ баъдан барои реклама ҳам